ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. дар навори имрӯза 15 та мошинои фурӯшиянд ки аз 3600 сар мешаванд. ҳатман видеонавора то охир тамошо кунед ва дастгирии худро фаромӯш накунед. як дона лайка биҷақед ва дар комментария чизе ки шумода маъқулай я нуқта ё салому алайка бинависед барои пешравии мо. ҳазор раҳмат барои ҳамаи дастгиритон. худо ҳаматон нигаҳдор бошад. видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед. Якум мошини фурӯшӣ Opel Astra G, соли баромадаш 2003 сол, сӯзишворӣ бензин, кузов хаҷибег, коробка передачи механика, объем моториш 1.6. нархи мошина 55000 сомонӣ мега. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мега касоне ки харидор боша бо савдоран мешава. мошин вагонай тозаи ягон камбудӣ мега надора. алишам мешава мега. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. дар алоқа бошед бо савдоран мешид аст бародаро. дуюм мошини фурӯшӣ Opel Zafira, соли баромадаш 2007 солай, сӯзишворӣ бензинай, кузов караванай, объем мотор 1.8, коробка передачи механикай. мошин вагони мошинай. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 56000 сомоние ки мега бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед, бештар маълумотро соҳиби ҳамин Зафира дастрас кунед. мошин ягон айб мега надорад. мошин хубай. ина бародаро, хутон сурат ронша ҳамаша хутон бинед. мақсад касоне ки харидорин, рақамҳо дар рӯи экрани шумо 0280. занг занед, бештар маълумотро соҳиби мошин дастрас кунед. сеюм мошини фурӯшӣ Opel Astra F, соли баромадаш 1997 солай бародаро, сӯзишворӣ бензин газай, кузов хаҷибегай, объем мотор 1.6, коробка передачи механикай. 10 моҳ тонировка, 12 моҳ дига арзон мега намешава. нархи мошин 37000 сомоние ки амиқа охирон нархша мега. мошин қарор дорад дар ноҳияи дар шаҳри Хуҷанд. касоне ки харидори бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. чорум мошини фурӯшӣ ина бародаро, грузовик Daewoo Lada, соли баромадаш 2009 солай, сӯзишворӣ дизелай, қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархша 57000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. состояниш мега соза, ягон камбудӣ надора бародаро, фақат мегирӣ бор мекашӣ. касоне ки харидори, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. панҷум мошини фурӯшӣ Opel Vectra A, соли баромадаш 1994 солай, сӯзишворӣ бензин газай бародаро, кузов седанай, объем мотор 1.6, коробка передачи механикай. Opel Vectra газ бензинай, ҳуҷҷати солона тамом шидагиай. полк ҳуҷҷатош мега тамом шидагиай. нархша 20000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. мошин қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ. касоне ки харидори, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед бародаро. шашум мошини фурӯшӣ Daewoo Nexi, соли баромадаш 1994 солай, сӯзишворӣ бензин газай бародаро, кузов седанай, объем мотор 1.6, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи Ашт. нархша 18000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мега мешавад. касоне ки харидори, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. ина бародаро, мотора хутон бинед. мотор ягон айб мега надора, ҳамаш кагнадай, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. ҳуҷҷатам дорад ба фикрам. хай касони харидори, рақамҳо дар рӯи экранай. марҳамат, занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин мошин бародаро дастрас кунед. Nexi-ча хубай мега, 18000 сомонӣ. ҳафтум мошини фурӯшӣ Infiniti, соли баромадаш 2009 солай, сӯзишворӣ бензин газай, объем мотор 5, коробка передачи автомата. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. соҳиби мошин мега, мошин қарор дорад дар ноҳияи Балжувон.
нархша 106500 сомон мега ки мега бо савдо кардан мешавад. касоне ки харидори бародаро рақамҳо дар рӯи экрани шумои марҳамат занг занед бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. мошинча мега нава ягон камбудӣ надора, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ бародаро. ҳаштум мошини фурӯшӣ Daewoo Matiz, соли баромадаш 2006 сол, сӯзишворӣ бензинай, кузов хачибег, объем мотор 1.2, коробка передачи автомат. Мошин соза ягон камбудӣ надора. Навай мега мошин қарор дорад. Мошин дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. Нархша 30,000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мега мешавад. касоне ки харидори бародаро рақамҳо дар рӯи экрани шумои занг занед бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. ина мошинчаро бинед бародаро. мошинча хубай, Матизи хубай, ягон камбудӣ надора, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ, тамом. марҳамат занг занед. нуҳум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2106, соли баромадаш 1979 солай, сӯзишворӣ бензин газай, кузов седанай, объем мотор 1.1, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати миёна қарор дорад мега. миёна ҳай. мошин қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. нархи 6500 сомоние ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумои марҳамат занг занед. нархиш 6500 сомонӣ гуфтем. занг занед бо савдо мешавад бародаро. даҳум мошини фурӯшӣ ина скутерҳои фурӯшӣ бародаро қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. нархошу 3500 сомонӣ ай. ягон айб надора, пачкаан. фақат мегирӣ сорӣ мекунӣ. нархошу 3500 сомия. касоне ки харидори бародаро рақамҳо дар рӯи экрани шумои марҳамат занг занед бештар маълумотро аз соҳиби ҳами скутеро дастрас кунед. наван ягон камбудӣ надорам, пачкаан мега. ина суратҳошо бародаро худтон бинед. 3500 сомия, марҳамат занг занед. ёздаҳум мошини фурӯшӣ Toyota Camry, соли баромадаш 2011 солай, сӯзишворӣ бензин газай, кузов седанай, объем мотор 2.4, коробка передачи автоматай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Дубай тоза ҳай. мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. нархиш 95000 сомоние ки бо савдо карда мешавад. ина 52 номрош. касоне ки харидори бародаро рақамҳо дар рӯи экрани шумои марҳамат занг занед бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошин навай. дувоздаҳум мошини фурӯшӣ Mercedes-Benz S-Class, соли баромадаш 1998 солай, сӯзишворӣ бензин газай, кузов седан, объем мотор 2, коробка передачи механикай. мошин ойнаҳош сиёҳанд, дар ҳолати хуб мошин қарор дорад. нархиш 70000 сомоние ки мега бо савдо карда мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. нархиш 70000 сомоние. касоне ки бародаро харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. сездаҳум мошини фурӯшӣ Opel Zafira, соли баромадаш 2006 солай, сӯзишворӣ бензин газай, кузов седанай, объем мотор 1.8, коробка передачи механикай. мошин хароши состояние мега. мошин қарор дорад дар ноҳияи Дӯстон. нархиш 70000 сомоние ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумои марҳамат занг занед мошин дар ҳолати хуби техникӣ мега қарор дорад. ягон айб надорад. нархиш 70000 сомоние ки бо савдо карда мешавад. рақамҳо дар рӯи экрани шумо. чордаҳум мошини фурӯшӣ BMW 3, соли баромадаш 1998 солай, сӯзишворӣ бензин газай бародаро, кузов седан, объем мотор 1.8, коробка передачи механикай. мошин хубай, салониш чистияй, ягон айб надора. мошин қарор дорад дар ноҳияи Ваҳдат. нархиш 35999 сомоние ки бо савдо карда мешавад. ина бародаро мошина худтон бинед. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумои марҳамат занг занед бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошинча тоза ягон айб надора мега. ина худтон дар сурат бинеш бародаро.
این باگچ هم بینید. کسانی که خریداری رقم ها در روی اکران شما 0859 مرحمت زنگ زنید. 15 ماشینی فروشی. Hyundai Elantra соли баромадаш 2011 соли сӯзишвории бензин гази бародаро кузов седане объем мотор 1.6 коробка передачи автомат мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мега нархаш 82000 сомония мошин қарор дорад дар ноҳияи восеъ касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумои марҳамат занг занед бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед 82000 сомония бародаро ҳазор раҳмат барои тамошотон худованд ҳаматан нигаҳдор бошад раҳмати каром барои дастгириётон